пеш аз оғози ҷаласа мусобиқаи бозии шомур ва шашка ки чанди пеш оғоз гардида буд ҷанбаст гардид. дар маросими ҷанбастӣ намояндаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилоят ва ноҳия иштирок намуда бо ғолибон суҳбат намуданд ва ба онҳо ифтихорнома ва дигар тӯҳфаҳои таъсис додашударо тақдим намуданд. сипас дар толори қасри фарҳанги ноҳия абдурраҳмони ҷомӣ бо мақсади шиносоӣ таҳлилу баррасии соҳаи иҷтимоиёт тибқи нақша чорабинии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти халтон бо иштироки масъулин ҷаласаи гурӯҳи корӣ баргузор гардид ки дар он намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия ва кормандони соҳаҳои иҷтимоиёт иштирок намуданд. маврид ба зикр аст ки ҷаласаи мазкур дар асоси ҷой доштани камбудӣ ва иродҳое ки дар ҷаласаи вилоятии ҷанбасти сеюмаҳаи аввали соли ҷорӣ қатъ гардида буд доир гардид. дар ин ҷамъ омад намояндаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоят мақсад ва баргузории чорабиниро шарҳу тавзеҳ дода таъкид дошт ки дар баробари баъзе аз пешравиҳо ҳанӯз ҳам камбудӣ дар соҳаи иҷтимоиёти ноҳия ҷой доранд. сипас аз ҷониби гурӯҳи корӣ соҳаҳои алоҳида мавриди таҳлилу баррасӣ қарор гирифта аз ҷониби масъулин омил ва роҳҳои ҳалли онҳо чораҷӯӣ карда шуд. ҳамчунин аз ҷониби гурӯҳи корӣ фаъолияти соҳаҳои муориф, тандурустӣ, бахши дин, танзим ва ҷашну маросим, кор бо зонон ва оила, фарҳанг ва кор бо ҷавонон ва варзиш низ мавриди муҳокима ва баррасӣ қарор дода шуда барои рафъи камбудҳои ҷодошта ба масъулини соҳа тавсияву маслиҳатҳои муфид дода шуд. аз ҷумла қайд гардид ки муориф яке аз соҳаҳои афзалиятноки ҳукумати мамлакат ба ҳисоб меравад. айни замон дар ноҳия як литсей ва 6 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ, як муассисаи таҳсилоти иловагӣ ва 6 муассисаи таҳсилоти томактабӣ фаъолият дошта ба онҳо 2152 нафар омӯзгорон таълиму тарбия медиҳанд. ҳоло дар назди 10 муассисаи таълимӣ сохтмони 48 симхонаи иловагӣ барои 1152 хонанда дар як бас бо маром идома дорад. зикр гардид ки бо вуҷуди ин дастовардҳои хонандагон дар олимпиада ва дигар озмунҳо ба талабо ҷавобгӯ нест. ҳамин тавр дар соҳаи тандурустии ноҳия низ дар боробари пешравиҳо як қатор камбудиҳо дар самти нарасидани мутахассисони соҳа, дастгоҳу таҷҳизотҳои соҳавӣ, зиёд гардидани бемориҳои сироятӣ ва амсоли онҳо мушоҳида гардида барои ҳалли мушкилоти ҷойдошта аз ҷониби масъулин маслиҳатҳои муфид дода шуд. дар соҳаи фарҳанги ноҳия бошад норасоии мутахассисони касбӣ ба мушоҳида мерасад. инчунин вазъи баъзе аз китобхонаҳо хуб набуда дар дигар биноҳои ёрирасон фаъолият доранд вобаста ба иштирок дар озмунҳои ҷумҳуриявӣ низ камфаъол мебошанд. дар бахши кор бо занон ва оила, кор бо ҷавонон ва варзиш, бахши дин, танзим ва ҷашну маросим камбудиҳо қайд гардида барои ҳаллу бартараф намудани онҳо масъулин муаззаф гардонида шуданд. зимни ҷаласа дар самти шомилшавии ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои иттиҷоӣ, баланд гардидани ҷинояту ҷинояткорӣ, ҷой доштани фарҳанги бегонапарастӣ ва амсоли онҳо аз масъалаҳое буданд ки мавриди таҳлил қарор дода шуданд. дар охир намояндаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳия ҷиҳати ислоҳи саривақтии камбудиҳои ҷойдошта дар соҳаи иҷтимоиёт изҳори андеша намуда қайд намуд ки дар ин самт нақшачорабинии махсус тарҳрезӣ намуда камбудиҳои мавҷуда дар кӯтоҳтарин муддат бартараф карда мешаванд.